ассалом тамошобинони азиз. салом бачаҳо. ассалом, пас мо натон шудем. бале. вау муаллимаҷон, лаббай. ин қадар расми муқоваи ин китоб аҷиб аст. вой муаллимаҷон, ҷон, чаро мӯи сари ин духтарак сафед? ман медонам азизҷон, ин гунаи одамҳоро албинос мегӯянд. чӣ мегӯянд? албинос. ой онҳо бо мӯи сари сафед таваллуд шуда биноияшон суст мешавад. дуруст лолаҷон, ин маълумотро аз куҷо гирифтӣ? аз куҷо гирифтӣ? медонед муаллимаҷон, Хоб. соли гузашта ба синфамон як писаракеро оварданд ки ба қаҳрамони китобамон шабоҳат дошт. ой номаш фирӯз буд. мо дар аввал фикр кардем ки фирӯз сарашро ранг кардааст ва баъзе аз ҳамсинфонам ӯро масхара мекарданд. ин қадар ҳамсинфони бераҳм доштаие. азиз, бераҳм неву бетаҳаммул буданд. охир мо пеш аз фирӯз ин гуна инсонҳоро надида будем. агар фирӯз дар бораи ин беморӣ ба мо маълумот намедод, мо ҳамин тавр ногоҳ мемондем. дуруст, аммо лолаҷон, баъди донистани бемории фирӯз муносибати шумо нисбат ба ӯ тағйир ёфт? тағйир ёфт. бале муаллимаҷон, ман аз аввал бо ӯ дӯстӣ пайдо кардам. офарин. расмои кашидаи ӯ ба ман бисёр писанд омад. дар мактаб беҳтарин расом ба шумор мерафт. ҳатто дар мусобиқаҳои шаҳрӣ низ ҷойи аввалро ишғол карда буд. дар байни 2 ҳафта ҳама ба фирӯз дил бастанд, чунки ӯ на танҳо доно, балки писараки шӯх ҳам буд. бо ҳама дӯстӣ пайдо кард. ба мушкилиҳои биноияш нигоҳ накарда, ҳам дарсҳояшро бо баҳои аъло мехонд ва ҳам дар фаъолиятҳои берун аз синфӣ фаъолона иштирок мекард. бовар мекунед муаллимаҷон, лаббай. ҳамсинфонамон баъзан барои дар як миз бо фирӯз нишастан мусобиқа мекарданд. беҳтарин, хеле олӣ лолаҷон. рафтори беҳтаринро анҷом додед. анакнун биёед китоберо имрӯз хонем ва бинем ки қаҳрамони ин ҳикоя бо чӣ гуна мушкилиҳо рӯбарӯ шудааст. биёед. номи китобамон фариштаи осмонӣ ном дорад. онро гулнисо ризвоншоева навиштааст ва давлатшоева зебо рассом мекардааст. хуб, тамошобинони азиз, шумо тайёред барои гӯш кардан? тайёред. мо тайёр муаллимаҷон. модаркалон ва модарам маро фариштаи осмонӣ мегӯянд. медонед барои чӣ? барои он ки ман аз модарам бо мӯи сабсафед таваллуд шудам. пӯст, мишгон ва абрувонам ҳам сабсафед ҳастанд. боре аз модарам пурсидам: модарҷон, ман ҳам магар бибӣ ҳастам? не духтарам, ту чиҳо гуфта истодаӣ? ту ҳанӯз кӯдак ҳастӣ. пас чаро мӯю абрӯи мижаҳоямон сабсафед ҳастанд? чунки ту фариштаи осмонии сабсафедаки ман ҳастӣ. духтарам, шуморо кӯдакони албинос мегӯянд. шумо дар дунё хеле кам ҳастед. албинос чист? албинос гуфта онҳоеро мегӯянд ки мӯй ва пӯсти сабсафед доранд. боре аз модарам пурсидам: модарҷон, барои чӣ одамон ба ман бисёр нигоҳ мекунанд? чунки аминаҷони ман ба мисли барф сабсафед аст. охир ту фариштаи осмонии ман ҳастӣ, ҷонакам. ту зеботарин духтараки дунёӣ. онҳо аз ҳавас нигоҳ мекунанд. ман аз суханони модарам хеле хурсанд мешудам, вале намедонам барои чӣ бошад. модарам инро мегуфту ашки чашмонашро тоза мекард. модарҷон, барои чӣ ту гирья мекунӣ? ки туро ранҷонд? мепурсидам аз ӯ. не духтарҷон, маро касе наранҷондааст. ғубор дар чашмам афтод, онро тоза мекунам, мегуфт модарам. ӯ чунин вонамуд мекард ки гӯё дар ҳақиқат ба чашмаш чизе афтодааст. лола ва азиз, ба фикри шумо чаро модари Амина худро ғамгин ҳис мекард? шояд дар ҳақиқат ба чашмаш чизе афтода бошад.
не ба фикри ман модари амина ғамгин аз он буд ки аз сабаби дигар будани духтараш бо бисёр мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад. аммо аз мушкилиҳо набояд тарсид, чунки мушкилиҳо моро боз ҳам қавитар месозад. ҳамин хел не муаллимаҷон? бале лолаҷон, ҳамин тавр мушкилиҳо моро қавитар месозанд. бале. биёед бинем давоми ҳикоя чӣ мешавад. ой биёед. кани шояд модарам фикр мекард ки намуди ғайриоддии ман ҳаётамро мушкилтар месозад. ҳама аз ман ҳазар мекунанд, дӯст пайдо карда наметавонам. аммо дар асл чунин набуд. дар кӯчаву мактаб озодона бозӣ мекардам. онҳо ба ман одат карда буданд ва ба мӯю абрӯи сафеди ман аҳамият намедоданд. дар бозӣ ва мусобиқаҳои мактаб маро доим дар навбати аввал ҷой медоданд. боре дар мактаб озмуни кани духтарон эълон шуд. синфи мо бояд саҳначае омода мекард. ба дугонаам нақши асосию ба ман нақши бибиро доданд. нақш ба ман писанд наомад. худро бисёр нороҳат ҳис кардам. нақши дигарро хостам, аммо қабул накарданд. баъди дарсхона омадам ва худро ба канори модарам партофта бо овози баланд гиристам. чӣ гап шуд духтарам? пурсид модарам. воқеаро ба модарам нақл кардам. ту баръакс бояд ифтихор намоӣ. бин, модаркалонатро дар оила чӣ қадар эҳтиром мекунанд. медонӣ барои чӣ? барои он ки бибият моро хуб тарбият намудаанд. иҷрои нақши бибӣ дар саҳна малакаву маҳорати баландро талаб мекунад ки на ҳар кас аз уҳдаи иҷрои он мебарояд. ман боварӣ дорам ки ту аз уҳдаи иҷрои ин нақш баромада метавонӣ, дилбардорӣ карда мегуфт модарам. ман аз суханони модарам дилгарм шуда барои иҷрои ин нақш тайёрӣ дидам. ба бибиям бо диққат нигоҳ карда тарзи суханронӣ, роҳравӣ ва дигар ҳаракати ӯро хуб омӯхтам. рӯзи намоиш аз уҳдаи нақш баромадам. тамошобинон баъд аз намоиш моро бо кафкубиҳои зиёд истиқбол гирифтанд. ҳатто як гулдаста низ ба ман тақдим намуданд. барнома ба анҷом расида буд ки ногоҳ барқ хомӯш шуду тамоми толлоро торикӣ фаро гирифт. ҳамсинфонам ки дар саҳна буданд ба ҳарос афтоданд. аз ҳар тараф овозҳои тарсу ҳарос баланд мешуд. онҳо дар торикӣ ҳеҷ чизро дида натавонистанд. натарсед бачаҳо, аз дастам гиред ва аз паси ман биёед, садо баланд кардам ман. ҳамсинфонам аз паси ман омаданд. онҳоро ба ҷои рӯшноӣ баровардам. аз ин малакаи фавқулодаам ҳама дар ҳайрат монданд ки чӣ тавр ман дар торикӣ ҳама чизро гӯё мебинам. хош азизҷон, ман медонистам ки амина ба ҳамсинфонаш ёрӣ медиҳад. онҳоро аз торикӣ мебарорад. бале. охир шахсоне ки биноии суст доранд ҳиссиёти баланд доранд. бале. ман ҳам мехоҳам ба мисли амина чунин як қувваи фавқулода дошта бошам. ин тавр ки бошад, пас биёед давоми ҳикояро хонем. биёед муаллимаҷон. он рӯз ба намоиши синфи мо ҷои аввалро муносиб дониста ба озмуни шаҳрӣ роҳ хат доданд. хурсандии мо ҳадду канор надошт. аз ҳама аҷибаш ин ки таҳиягар ваъда додааст ки барои мактаби мо саҳначае бо номи фариштаи осмонӣ омода менамояду дар он ман нақши асосиро мебозам. ман ин хабарро ба падару модарам расонидам. онҳо ҳам аз муваффақиятҳои ман хурсанд шуданд. хайр, чӣ тавр? ҳикоя ба шумо писанд омад? хело ҳам писанд омад. ба фикри ман Хоб. амина ва фирӯз бар ин кӯдакон барои ҳамаи мо намунаи ибрат ҳастанд. онҳо ба мушкилиҳои ҳаррӯзаашон нигоҳ накарда аз пайи орзуҳои худ мешаванд ва дар зиндагӣ комиёб мегарданд. бале, хеле хуб қайд карди лолаҷон. новобаста аз гуногун буданамон мо метавонем бо ҳамдигар муносибати хуб дошта бошем, ҳамдигарро иззату ҳурмат кунем ва барои ҳамдигар, барои комиёб шудан чӣ кор кунем? кӯмак расонем. тамошобинони азиз, дӯстроякони ширин, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид. хайр, то барномаҳои минбаъда. хайр.